ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардан пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давом хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видеои оянда ҳамихел рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай Opel хечбеки D1 ҳастай, Toyota Camry 2, Toyota Corolla, Opel Astra, Opel Caravan, Mercedes-ои сечка ва Mercedes-ои 190 ва дигар намуд мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон. Инчунин Daewoo Matiz ва мошинои советсика ҳам ҳастанд. барои ҳамин навор та охираш тамошо кунед ва лайк гузоред ва дар комментар нависед ки чӣ хеле мошинҳо дар кор ба шумо. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Инчунин дӯстон азиз, мотоциклҳои фурӯшам ҳастанд. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 161 сомони навор асар мекунем. маърамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Яка Ёқуб Яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кулуб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания ҳастанд ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар дигар компаниҳо территорияи Кулуб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд ки метавонанд ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта аз территорияи Москва ва Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадари мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам ҳаст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Яка Ёқуб компания боварӣ аст, маърумот ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Як мотоцикли фурӯшӣ аст баъдро ки мотоциклҳои нави пачка ҳастанд ки солҳои нав. соли мотоцикл 2010 солае ки объем мотораш мегӯяд 250, яъне ки 250 куба ҳастай. сайзиш беҳтарин ки як даст гаштаги ҳастай. ира мегӯяд ай усу овардем. ҳолаташ беҳтарин 250 куба, балон пачка, ҳама ҷош радной аз худаш. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ҷиникулда ва фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. агар ягон мошина дошта бошед, ба мошина мегӯяд алиш бигиред. мошиное ки ба нархҳои ҳамин боша, вариантҳои худтона пешниҳод ки обшим вариантҳои алишам дорад. мотоцикли беҳтарин Свечам D1 ва 2010 сол бениҳоят мегӯяд экономни, мақсад ки 3 литр да мегӯяд 100 мегардад, яъне ки 2.5 да мегӯяд то 100 мегардад. дӯстони аз якум рақамош рақамҳои Тисел Тоҷикистон ва дуюмаш Мегафон, инашда WhatsApp-ам доранд. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. мотоциклҳои 2010 сол хай бо ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳед фаҳмида, шумо занг занем, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. нархаш 15 арзон мешавад, ҳам вариантҳои алиш дорад. маърамат. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузифи хечбек соли бароишаш 1997 ҳастай ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объеми мотор 1.6 литри модулай, коробкаш механикай, ҳолати мошин бадрон беҳтаринай. мошин 4 та балон пачка, 4 дискаҳои нав, 4 та чашка, умуман мақсад ки 100% варид надорад, ҳамаш радной аст. чашкош ягон сарапина варид парид надорад. мошин кондитсионер дорад, ABS дорад, чихолҳои нав, салон тоза, обшин мошин беҳтаринай. чашкаҳо ABS, балон нав ва кондитсионерам дорад. 97 сол мошин тоза. срочно мегӯяд пул дар кора мегӯяд мефурӯшад бо нархи 37 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо билайна 24 соат кор мекунанд ва дар рақамошон WhatsApp-ам пайваст доранд. бениҳоят мегӯяд сум дар кора, мақсад мошина фурӯш намуданд. 37 бо савдо дорад мошин дар шаҳри Бухтар. маърамат, занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай ки соли бароишаш 1992, сӯзишвориш газ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска аз худашай, мошин сайзиш нормалняй, ҳуҷҷатам дорад, 4 диска ва салон тоза. мошин хелае ки даст як одамда гаштесай. мошин бадрон 100%.
дастросрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомоние ки боз муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобай. Мошини ховалинга не ки мошин айни ҳол мегӯяд дар Кулобда қарор дорад. 16000 сомоние бо арзон мешавад. Ягон мошинои Daewoo Nexio ки 014 боша мегӯяд сайсайнои соз мегӯяд алиш мекунем узша мегӯяд мақсад ки маслиҳат мекунем. ماشین خیلی آبشیم 100% خیلی ملیچوفکا ممکن کار داشته باشه با خودتون انیق میکنه ماشین خیلی که دست یک گودام دا گشته است. یکم رقمش رقمای واویلون تاجیکستان است کار میکنه و دویمش رقمای روسیه است که اینش دا هم ایمو هم واتساپ پیوست دارن. شخصانی که الیش میکنن برای شخصانی که میخره میتونن زنگ زنن. بگذاریم بعد چهارم ماشین فروشی. боя Opel Astra F1 ки дар кузови хечебек срочно соли барои 1995 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад авио мотораш 1.6 литра коробка механика сайстани мошин бадрон беҳтарин ай радной краска мошин 7 моҳи дигар танировка дорад 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад 4 та баллон пачка аккумуляторш ҳам нав задага аст ва мошин масъала намехӯрад масъала алиш кардага аст ва люк ҳам дорад бо чихолои нави сиёҳ мошин ягон чашкош варид надорад мошин сайстани беҳтарин дастросрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 38 бо савдо дорад мошинча бадор айни ҳол дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. Якумаш рақамҳои Билайн Тоҷикистон кор мекунад бисёр ва дуюмаш рақамҳои Вавилон ки нашам кор мекунад WhatsApp ҳам пайваст доранд. ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунанд. Нархаш 38 бо муомила дорад. Танировка, баллон, ҳамаш пачка ва дӯстон азиз чашкош ва ABS ҳам дорад. خب شخصانی که میخرین مرامت شما زنگ زنید با شما معلومات پورش هم میفهمونم و دوستان عزیز التماس خریداری انیق فقط ماشین در شهر بختار مرامت تماس گیرین. بگذاریم با پنجم ماشین فروشی. پنجم ماشین فروشی است بادرون که تویوتا کیمری 2. خب سال برای 2008 سالی که سویچورش بنزینی خولیه خب коробкаш автомат сайсари мошин мегӯяд беҳтарин ай. ماشین میگه یگون کمبودی نداره ماشین میگه XL نه که ISK کداگی میگه صاحبش خیلی بالون سالن کاروچی همش الکتروپاکت کانسنت دارد ماشین مقصد تویوتا کیمری XL نه که SKش ISK کداگیانشه نشه میگه 100 تا میگه با معامله میکنه و ماشین میگه این حال قرار دارد در دوشنبه دا اگر سومی نالیچ باشه میگه ای نزدیک کاپوت میگه با یگون سوم معامله میکنه مقصد که اومده بینن با ارزان میشه تا سومی خالی 100 تا سودو داره و ماشین در تریتوری دوشنبه دا رقمشون مگافون مرامت زنگ زنین. دوستان عزیز اگر شما داخل ماشینای فروشی خانه زمینی کوارتیر چیزی که برای فروختن باشه مرامت روی کنین ما در ویدیو آینده هم فروش در رکلامات هم بذار لایک رو فراموش نسازین. میگذاریم با ششم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است بادرون که تویوتا کارول است که سال برای 2005 سال سویچورش بنزین گاز ابی موتور 1.6 لیتر коробка автомат сайстани мошин бадон нахадо мошин созай. خب ماشین میگه коробка ходовой 100% салона ҳуҷҷат дорад кондиционер 4 та электропакет центр замок خب летний мақсад пакетка ва зимний خیلی радной краска сафед мошин ҳолаташ сода аст нархш мегӯяд 67 خیلی муомила мекунем агар маълумотҳои иловагӣ хоҳем агар фаҳмидан бо шумо занг занем ба шумо фаҳмонда метиҳад нархаш 67 савдо дорад ина рақамошон мегафон метавонед занг занед аз кадом марка ки ба шумо мошин ки лозим аст дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем фақат ба хотири меҳнатҳои мо я лайки разани фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навора подписаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст бадрон ки Opel Astra G. соли барои 1998 сӯзишвориш газ бензин авио мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мошин бадрон мега 100% коробка хай ҳамаш қоидави 4 диска салоншам тоза мошин обшим соз аст нарша мега 44 та мегем хоб бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар душанбе да 44 бо савдо мега тоқа суми холи мега алиш палиш намеша хай маълумотои мошин рости каб камтара кастай хай шахсоне ки мехарем бо қачон мақсад занг занед муомила кунед ёки маълумотша пурсен навора то охираш тамошо кунед бо дигар навод мошино ва мошинои советски Opel Caravan бо нархҳои арзон астай метавонед ва ёшам бинед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки Daewoo Matiz аст ки бо нархи арзон чихеле ки дар комментария хоҳиш кардем.
соли барои 6-1999 сӯзишвориш газ бензин мотори 1 литр коробка механика мошин бадрон 100%. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомоне ки бо конкретна савдо дорад. мошина хай дар шавии сурат мақсад ки сурат гирифтиян обши камтар ториктара касане ки мошин мега 100% салон тоза райдно када 18000 сомонӣ савдо дорад. шаҳри ҳисор дар марамат шахсони харидор метавонен тамос гиред. мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. наҳа мошини фурӯшӣ аст бадрон ки Opel Astra F дар кузофи караван соли барои 6 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника бадрон хеле свет хай балонш ҳолати кори мошина дурустига маълумотош хела кам аст. мошин хай мумкин расход дора ёки надора иша аниқ қада мегирад. нархаш 17000 сомонӣ бо савдо дорад. мошинча айни ҳол мега дар территорияи Душанбе дар шахсоне ки мегирен ина рақамҳои мегафоншо мошин хай барои бор кашидан бо беҳтарин аст. бо хай хитон занг зарем маълумотои пурра ва иловагиша айсоибашон гирем. мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A баъдро бояд тайдига соли барои 6 1990 сӯзишвориш газ бензин абиё мотор 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ да қарор дорад. мошин бадрон ҳама ҷош мега 100%. документошам ҳаста мега соҳибош хоб 4 та балон мегад 80% ва вариантҳои алишам мешава вариантотона пешниҳод ки хадавоишам нав кадаги ҳуҷҷат дора ва балон 80%. нархи мошин мега 13000 бо арзон мекунад ва мошин айни ҳол дар шаҳри ҳисорда қарор дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафоншона кор мекунад. шахсоне ки мегирен марамат занг занен бо маълумотҳои пурра ва аниқша гирифт фақат лайкҳоро фаромӯш накунен занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст баъдро ки светҳои серебристи яъне ки алюмини свет соли барои 6 1996 сӯзишвориш газ бензин абиё мотор 1.6 литр коробка механика сайзтани мошин мегад нахадвай созай обшӣ 4 дискаҳои простой 4 балонои ҳолати кори салон тоза мошинча хай нахад нархаш 12000 сомонӣ бо савдо дошта ҳаста рақамошо мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо маълумотои пурраша айсоибашо гирефт фақат харидори аниқ мегад илтимос мегад одами коргарем беҳуда мегад нороҳат накунен. мегафон рақамошон астаем ва мошин дар Душанбе 12000 савдои хубам мешавад. шахсони харидор маромат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мерседесои 190 соли барои 6 1987 сӯзишвориш бензини холӣ абиё моторш 2 литра коробкаш автомата сайзтани мошин бадрон беҳтарин мошин кондитсионер абагирефт сидени 7 моҳи дига ҳуҷҷат салон тоза ягон дош мегад пӯшидаги варид надорад. мошин мегад японка мерседесои намадонем хеле японка гуфтаи соҳибош олаташ беҳтарин мошин мегад хелае ки дасти як одам нагаштасе ҳама чи дора ҳамаш радной кор мекунад. нархша мегад 35 та мегем бо арзон мекунад ва мошин айни ҳол дар территорияи Душанбе пойтахт хоб ин ҳамин рақамҳои билайна кор мекунад. шахсоне ки мегирем маромат бо занг занед бештар маълумот чак гирем ва ин буд навори имзои мо то видеои оянда.